Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен дӯстон, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавси 2 Калхози Россияву Хитой бозор. Хонае ки мебинем фурӯши аст дӯстон, дар мобайни Калхози Россияву дар мобайни Хитой бозор ҷойгир аст дӯстон. Тараф бошад тарафи роҳи Калхози Россия, аз ин бар бошад роҳи Хитой бозор, аз ин тараф бошад дӯстон роҳи Стари аэропорт аст. Се то роҳ дорад. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст. Аз ана ҳамин забора сар мешавад дӯстон то пеши ана ҳамун дарвозаи дигари дӯстон. Ду роҳ дорад. аз ин тараф дарвозаи калон, аз ин тараф дарбича. Дар роҳи Хитой бозор мебинем мактаби 75 аст дӯстон, Адели Фирдавси 2. Аз ин бар бошад роҳи Калхози Россия, заводи Амирӣ аст дӯстон. ҳозир полни хонаро даромада маълумоти пурраша гап мезанем, нишон медиҳем. Чизе ки нафаҳмидем боз соҳибмулк маълумоти пурраро медиҳад. Ноҳияи Фирдавси, Калхози Россия, Хитой бозор, маҳаллаи Деҳқонобод 2, 6 сотиқ замин, 8 дар хона, 600 квадрат. хоб ана ба даруни ҳавлӣ даромадем дӯстон. 6 сотиқ аст дӯстон, 600 квадрат. Канализатсия ҳаст, топли пол хонао дорад. Бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст. хонао ба чизи чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. хоб аз сари роҳ сар мекунем дӯстон. як ҷои парковкаи мошин бигем инҷа сари роҳ аст. як тапчан аз ин бар бошад, як бинои дуошиёна, аз ин барам бошад як бинои дуошиёна. дуи мошинаи ин пара як навеси холи калон аст барои тӯю маърака гузаронӣ. бино поли фасад, ҳавлӣ, поли бручатка, ҷои агарот, дарахтҳои мевадиҳанда. якум хона сари роҳ дӯстон, меҳмонхонаи сари роҳ аст. се то кондитсионер, се то телевизор, полни камераҳои мушоҳидавӣ дар берун, дар даруни ҳавлӣ ҷойгир аст дӯстон. хоб сари роҳ як хонаро дидем дӯстон. аз ана ҳамин бинои як ошиёна сар мекунем. ростаки як калидори дуроз мешавад дӯстон. аз якум дар, якум хона, як тиреза аз тарафи берун аст дӯстон. тарафи тапчани берунро нигоҳ мекунам. дар инҷо ҳам як тапчани дигар ҳаст. дуюм хона спални. ростаки арка ва як хонаи дигар дар инҷо дасти рост дӯстон. аз ин бар бошад якто санузел. ду линия об аст дӯстон. светои шаҳрӣ. хоб бинои якошиёнаро полни дидем. мегузарем ба бинои дуқабата. хоб як чалёв аст дӯстон барои ангур дар тор. инҷо бошад як тапчан аст дӯстон. тапчани калон. дуюм ошиёна дӯстон аз ин барам раҳ дорад, аз ин барам раҳ ба дуюм ошиёна дорад. мебароем ба дуюм ошиёна. баъдан фаромада якум ошиёнаро ба навор мегирем.
ростаки балкон мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап як зали калон, тутуриза аз тарафи ҳавлӣ аст дӯстон. як хонаи дигар аз ин бар. дари ростаки гуфтем ки балкон мешавад дӯстон. хоб дуюм ошонаро ба навор гирифтем, ин биноро ба навор гирифтем ва қисми поён мезгарем дӯстон. дар қисми поён як хона, хонаҳои калон калон аст дӯстон. хонаи зимнивори кардагиам сарироҳда. дуюмаш бошад дӯстон кухни аст, як кухни зимнӣ. кухни гарнитур, дар ин ҷо бошад дӯстон таи лесница ба ҷои шашликунӣ. мегузарем ба дуюм қабати хол бино. баъдан якум ошонаро ба навор мегирем дӯстон. хоб дар ин бар дӯстон дуюм ошона гуфтем ки як плашадка холи калон аст. барои тӯю маърака гузаронӣ як плашадкаи калон аст. аз ин бар бошад дӯстон як дар ба сӯи якум ошона. ё дӯстон ҷои сауна, парилка, ҷои нишаст. дӯстон ҷои парилка, ё бошад як бассейни калон аст. бассейни калон. ин ҷо бошад ҷои душевой. ин бар бошад ҳоҷатхона аст дӯстон. охирон дар ин сӯ бошад ҷои анҷомхона, падвал бори кардагиам дӯстон. ҷо бошад летни кухни ва аловхона. аз ин бар дедонхона, аловхона, якчанд намуд дегҳо, дедонҳо, кришашам баланди шудааст дӯстон. дуқовата ҷо дорад барои ҳезумонӣ. дар бичае ки аз бари бино гуфтем дӯстон, аз ана инҷо роҳ дорад
ростаки мебарем аз тарафи берун. нашуд асфалташ дӯстон рӯзҳои наздик чуноне ки гуфтам бояд ки инҷо асфалт шавад барое ки ҳавор кардагиам бояд асфалт шавад дӯстон ин тарафҳо. хоб ҳамаи хонаҳоро дидем дӯстон. як бор дигар такрор мекунем хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ 2 колхози Россия хитобозор маҳаллаи деҳқонобод 2 6 сотиқ замин 8 дархона 600 квадрат. камераҳо, канализатсия, тёплый пол, хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. сето кондитсионер, сето телевизор, 2 линия об, ҳамаш қоидави аст дӯстон. нафароне ки хонаро мехаранд даромада зиндагӣ мекунанд, ягон камбудӣ надорад, камбудиёша ислоҳ кардагиан хонара мақсад ҷоиш ки чӣ буд барқарор кардагиан, тайёр кардагиан. хоб нархи ин хона дӯстон $180,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон, ба курси миллиам мемонем нархномаша. алиш вариантҳо дорад ба духонага, сехонага ё ин ки ягон мошин, духонага, сехонага квартира ё ки ягон мошин болои сум дӯстон. номерҳо барои тамос 48 48 822 дар ана ҳамин номери WhatsApp, як номери дигар 988 71 80 00. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори авваланд ҳатман обуна шавед, лайк монед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки гапҳои қабеҳ нанависен. чизе ки соҳибмулк моро меган мо меоем сёмка мекунем, хонаҳои мо нестанд, мо реклама мекунем дӯстон.